дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои мукофоту унвондиҳӣ ба 120 нафар аз нависанда то ҳофизи халқӣ. қарори ҳукумат барои ташкили филиали донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дар вилоятҳо. эълони номи 15 омӯзгор, нахустин барандаҳои ҷоизаи давлатӣ барои омӯзгорони фанҳои дақиқ. ашраф ғанӣ ҷояшро гуфту эълон кард ки ба Афғонистон бармегардад. аҳмад масъуд нақшааш барои ояндаи Афғонистонро гуфт. тақсими одилонаи сарвату қудрат. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 120 корманди соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар хизматчиёни давлатӣ бо унвону мукофотҳо қадрдонӣ шуданд. дафтари матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ дод ки барои саҳми арзанда дар рушди илму фарҳанги мамлакат, ҳифзи саломатии аҳолӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати ва дастовардҳои баланди истеҳсолӣ 34 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон сарфароз гардиданд. манбаъ афзуд ки 2 нафар бо унвони фахрии нависандаи халқии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. унвони фахрии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистонро 5 нафар гирифта, 1 нафар бо унвони фахрии ҳофизи халқӣ сазовор дониста шуд. 5 нафари дигар унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистонро соҳиб гардиданд. инчунин бо фармони президенти мамлакат 1 нафар бо ордени дӯстӣ, 2 нафар бо ордени шараф дараҷаи 1, 13 нафар бо ордени шараф дараҷаи 2, 29 нафар бо медали хизмати шоиста, 4 нафар бо медали ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 2 нафар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ ҳамасола дар арафаи ҷашни истиқлолии давлатӣ баргузор мешавад ки соли равон 30-юмин солгардаш таҷлил мегардад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои қарори ҳукумат барои ифтитоҳи филиали донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмат дар вилоятҳои Суғду Хатлон дастур доданд. вазорати саноат ва технологияҳои нав ҳамроҳ бо Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ муваззаф шуданд ки филиалҳоро бо бино, воситаҳои нақлиёт, таҷҳизот ва дигар васоили зарурӣ таъмин намоянд. маблағгузории филиалҳо аз ҳисоби худи донишкада дар мувофиқа бо вазорати молия ва дигар манобеъ таъмин мешавад, қонунгузори Тоҷикистон манъ накардааст. донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмати Тоҷикистон аз соли 1991 фаъолият дошта, сарпарасти он вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурӣ мебошад. таъкид ба густариши фаъолияти донишкада дар ҳолест ки солҳои охир ҳукумати Тоҷикистон рушди бахши сайёҳӣ ва саноати кунунии кишварро аз ҳадафҳои афзалиятноки худ қарор додааст. нахустин барандаҳои ҷоизаи давлатӣ барои олимон ва омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ муайян гардиданд. ҷоизаи давлатии махсус соли гузашта барои ҳавасманд гардонидани олимону омӯзгорони фанҳои табиатшиносӣ ва дақиқ таъсис дода шуда, номи 15 барандаи нахустини ин ҷоиза эълон гардид, хабар медиҳад котиботи президенти мамлакат. маросими ҷоизасупорӣ ба омӯзгорони беҳтарин дар қасри миллат бо ҳузури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид. тибқи иттилои дафтари роҳбари давлат, аввалин шуда бо ин мукофоти давлатӣ омӯзгори фанни химияи мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқати шаҳри Хорух Абдулбеков Алидод сарфароз гардонида шуд. манбаъ дар феҳристи нахустин барандаҳо ҳамчунин омӯзгори фанни технологияи иттилоотӣ лицеи физики математикии рақами 1 ба номи академик Муҳаммад Осими Ачилов Ҳусейн, профессори кафедраи химия органикӣ ва биологии донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ Бандаев Сироҷиддинро ном бурд. ҳамчунин омӯзгори фанни физикаи лицеи донишкадаи политехникии шаҳри Хуҷанд Бобоҷонов Ҷӯрабой, омӯзгори фанни химияи лицеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Азизбек Зумратов, профессори кафедраи химияи физикӣ ва коллоидии донишгоҳи миллии Тоҷикистон Раҳимова Мубашширахон дар рӯйхати ҷоизадорҳо мебошанд. омӯзгори фанни технологияи иттилоотӣ лицеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Фароғат Рӯзиева, омӯзгори фанни химияи лицеи интернати президентӣ барои кӯдакони болаёқати ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳушанг Собиров, омӯзгори фанни химияи лицеи давлатии Орёнои шаҳри Бухтар
қобил тошев, мудири кафедраи биологии тиббӣ бо асосҳои генетикаи донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуэли ибни Сино, Холбеков Мирзо Ҳамдам ҳам ҷоизаи махсуси давлатиро соҳиб шуданд. мудири кафедраи барномарезӣ ва низоми иттилоотии донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осими дар шаҳри Хуҷанд Хуршед Худойбердиев, омезгори фанни математикаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12-и ноҳияи Роштқалъа Эраҷ Ҷонмирзоев ҳам дар рӯйхат буданд. аз ҷоизадорони дигар мудири кафедраи низом ва шабакаҳои энергетикии донишкадаи энергетикии Тоҷикистон Шарипов Нурмуҳаммад, омезгори фанни математикаи литсеи фанҳои табиию риёзии донишгоҳи миллии Тоҷикистон Асадулло Шарифов, муовини директор оид ба инноватсия ва технологияҳои нави таълимотии донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб Алмозшо Шоев ном бурда шуд. ҷоизаи давлатии Тоҷикистон барои олимон ва омезгорони фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соли 2021 барои бори нахуст тақдим гардида, интизор меравад ки тақдими он ба ҳукми анъана дарояд. вазорати корҳои хориҷии амороти муттаҳидаи араб бо нашри як изҳороти кӯтоҳе эълон доштааст ки президенти ҷумҳурии исломии Афғонистон Ашраф Ғанӣ ва оилааш дар қаламрави ин кишвар қарор доранд. ин ниҳод сабаби истиқбол аз Ашраф Ғанӣ дар ин кишварро далоили башарӣ гуфтааст. худи Ашраф Ғанӣ баъди чанд рӯзи хомӯшӣ шоми 18 август тариқи як тамоси видеоӣ бо мардуми кишвараш фирорашро шарҳ дод. Ғанӣ дар пахши мустақим гуфт толибон ва ҳамкорони дохилию хориҷияшон талаб доштанд ки то замоне ӯ дар Кобул ҳаст роҳи мусолиматомез нахоҳад буд. Ғанӣ фирораш барои манфиати молию ҳифзи ҷони худро рад кард. ӯ гуфт бо як пироҳан тарки ватан карду бузургтарин сармояи зиндагиаш китобҳояшро низ натавонист бо худ бигирад. қасди фарор надорам, феълан дар иморот ҳастам то аз хунрезӣ ҷалавгирӣ шуда бошад. ҳамин ҳоло дар машварат ҳастам то ба Афғонистон баргардам ва ба талошҳо барои таъмини адолат, ҳокимияти афғонҳо барои арзишҳои воқеии исломии миллии мардуми Афғонистон бо ҳам мубориза кунем, таъкид намудааст Ашраф Ғанӣ. ба нақли Ғанӣ дақиқаҳо баъди баромаданаш аз Кобул толибон ва чеҳраҳои ношинос ки бо забонҳои роиҷи дар Афғонистон баланд набуданд вориди арк шуданду утоқ ба утоқ гашта ӯро меҷустанд. Аҳмад Масъуд аз саркардаҳои муқовимати ҷадид алайҳи зергӯҳои толибон дар Афғонистон эълон кард ки ояндаи кишварро чӣ гуна мебинад. ӯ таҷзияи одилонаи сарваду қудратро ба миён гузошта низоми феълии давлатдориро омили асосии бесуботӣ донист. Аҳмад Масъуд ки феълан дар ягона вилояти берун аз тасаллути толибон қарор дорад, дар як ҳамоиши бузург бо ҳузури ҷонибдоронаш бархе аз дидгоҳҳояш барои ояндаи давлати Афғонистонро баён дошт. Масъуд зимни суҳбат аз интихоботу раъи мардум изҳор дошт ки он дар шароити сулҳи воқеӣ дар заминаи мушорикати тамоми мардум салоҳ аст ва интихоботеро ки дар шароити феълӣ бошад чандон ба нафъи мардум намедонад. навори ин мулоқот дар шабакаҳои афғонӣ нашр гардидааст. ӯ афзуд ки феълан фурсати тиллоие дар Афғонистон барои сулҳи пойдор мебошад агар мудирияти дуруст шаваду намояндагони воқеии мардум ҳузур дошта бошанд, сиёсатмадорон ҳамкорӣ кунанд, хунрезӣ хотима меёбад. миллати мо аз хунрезӣ, куштор ва ҷанг хаста шудааст, хостори сулҳ аст, аммо ба маъное нест ки миллати мо аз муборизаи барҳаққашон қадаме ба ақиб гузорад. мо дар сурати ниёз ба муборизаҳои худ идома медиҳем ва дар канори нерӯҳои амнияти худ меистем. мо миллати сулҳҷӯй ҳастем ва дар айни ҳол миллати мубориз, муборизаи барҳақ дорем, изҳор дошт Аҳмад. ӯ дар ин зимн таъкид намудааст ки дасташ чун дасти падараш барои сулҳи воқеӣ ва дӯстии воқеӣ ҳамеша дароз аст. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.